бо муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз барномаи иттилоотии пайғом аз телевизиони Семои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. Ассалому алайкум. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ҷамоатҳои деҳотӣ Ёрӣ ва Амондара дидан намуда дар асоси дастуру супоришҳои асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳидоятҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода роҳбарону масъулинро ҷиҳати истифодаи оқилонаи замин, сари вақт анҷом додани кишти баҳорӣ, таъмини хушсифати тухмиҳо, мустаҳкам намудани соҳили дарёи Зарафшон, омодагӣ ба даъвати баҳорӣ, вусъати корҳои созандагӣ, сабзу хӯрамгардонӣ вазифадор намуд. бо мақсади рушди корҳои ободониву созандагӣ, вусъати киштукори баҳорӣ, истифодаи оқилонаи замин, даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар ва дигар масъалаҳои муҳими рӯз, раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазифагузориҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода аз ҷамоатҳои деҳоти Ёрӣ ва Амондара боздиди навбатӣ анҷом дод. дар ҷамоати деҳоти Ёрӣ нахуст раиси шаҳр бо рафти корҳои ободониву созандагӣ бунёди иншооти гуногун ба муносибати 35-ми солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шинос гардид. аз ҷумла ба раиси шаҳр иттилоъ доданд ки дар маркази ҷамоат як бунгоҳи нави замонавии дандонпизишкӣ аз тарафи соҳибкорон сохта мешавад ки он рӯзҳои наздик мавриди истифода қарор гирифта барои хизматрасонии тиббии сокинон ҳаматарафа мусоидат хоҳад кард. раиси шаҳр дар ҷараёни шиносоӣ дар ҷамоати деҳоти Ёрӣ бо фаъолияти соҳибкор Наимов Яздон шинос гардид. аз тарафи соҳибкор Наимов Яздон таҷҳизоту хатҳои истеҳсолӣ ҷиҳати истеҳсоли хӯроки чорво, равған, майда кардани ғалладонагиҳо ва дар саҳни ҳавлияш як мавзеъро барои парвариши сабзавоти барвақтӣ ташкил намуд ки раиси шаҳр барои чунин тадбир ба ин соҳибкор арзи сипос намуд ва изҳор дошт ки агар ҳар як соҳибкор дар макони зисти хеш барои корҳои ободониву созандагӣ, истеҳсолӣ, истифодаи замин чунин корҳоро амалӣ созад, даҳҳо нафар бо ҷойи кор таъмин мешаванд ва ҳамзамон бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ ва хӯрокии арзон ва дастрас таъмин хоҳад шуд. дар ҷамоати деҳоти Ёрӣ раиси шаҳр яке аз собиқадорони меҳнат, сокини 95-солаи ҷамоат Алимова Зиёдаро мавриди аёдат қарор дод. раиси шаҳр бори дигар ба ин бону изҳор дошт ки воқеан пиронсолон таҳти назорат ва ғамхориҳои бевоситаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳбарияти вилоят ва шаҳри Панҷакент қарор доранд. ба Алимова Зиёда аз номи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент кӯмаки навбатӣ расонида шуд ва таъкид шуд ки мин баъд барои дастгирӣ чунин шахсон ва оилаҳои камбизоат тадбирҳо андешида мешаванд. шиносоии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар ҷамоати деҳоти Амондара аз рафти корҳои баҳорӣ дар хоҷагиҳои деҳқонии ин ҷамоат оғоз ёфт. раиси шаҳр зимни суҳбат бо роҳбарияти ҷамоати деҳоти Амондара, роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ ва инфиродӣ, саҳмдорони заминҳо таъкид намуд ки вазифаи асосии мо дар ин айёме ки ҷаҳон ба мушкилоти иқтисодӣ ва молиявӣ рӯбарӯ шудааст, зиёд намудани истеҳсоли маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ мебошад. бинобар ин деҳқонони ҷамоати деҳоти Амондара бояд аз ҳар як ваҷаб замин оқилона ва мақсаднок истифода намуда барои киштукори маҳсулоти кишоварзӣ ки талабот дар бозори истеъмолӣ хеле зиёд аст, тадбирҳои заруриро амалӣ созанд. дар ҷамоати деҳоти Амондара
дар масъаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 32 корҳои таъмиру ободонӣ барои боз ҳам беҳтар намудани сатҳу сифати таълиму тарбия бо муваффақият идома дорад. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба роҳбарияти ин муассисаи таълимӣ ва он нафароне ки дар таъмиру ободонии ин муассиса саҳми хешро мегузоранд арзи сипос намуд ва ҳамзамон изҳор дошт ки мо бояд аз тамоми сарчашмаҳо ҷиҳати беҳтар намудани шароит дар муассисаҳои таълимӣ истифода намоем ва бояд корҳои таъмиру ободонӣ ва таҷҳизоти синфхонаҳои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 32 дар сатҳи баланд ва ҷавобгӯй ба талаботи муосир анҷом дода шавад. дар ҷараёни сафари корӣ ба ҷамоатҳои деҳоти ёрӣ ва амондара раиси шаҳр аз дидбонгоҳи сарҳадии ёрӣ низ боздид ба амал овард. ӯ бо ҳайати афсарону сарҳадборон ҷиҳати ҳифзи марзубуми ватан як суҳбати ошкоро анҷом дод. ватани моро аз хориҷ яъне ки аз берин ягон кас намеояд ҳимоят намекунад, мо накунем ки бекунад. аз забони шоир як 4 мисра шеър: биё э ҳамватан то ҷонфидои ин ватан бошем, ба ҷон омодаи ҳар як нидои ин ватан бошем. канораш гарму роҳатбахш чун домони модарҳост, ҳама фарзандҳои бовафои ин ватан бошем. гирифта дасти ҳам аз як гиребон сар бурун орем, ватан аз мост, мо низ аз барои ин ватан бошем. бо шароити хизмати сарҳадбонон, таъмини маводи хӯрока ва дигар имкониятҳо шинос гардида, таъкид сохт ки мақомоти иҷроияи маҳаллӣ, ҳокимияти давлатӣ шаҳри Панҷакен барои беҳтар кардани шароити зиндагӣ ва хизмати сарҳадбонон аз ҷумла дар дидбонгоҳҳои сарҳадӣ тамоми шароиту имкониятҳоро фароҳам меорад. имрӯзҳо дар соҳили дарёи Зарафшон ҷиҳати пешгирӣ аз обхезиҳо корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ идома дорад. раиси шаҳр бо рафти мустаҳкам намудани қитъаҳои хатарноки дарёи Зарафшон дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Амондара шинос гардид. ба масъулин дастур дод ки бояд то гармшавии ҳаво ва баланд шудани сатҳи дарёи Зарафшон корҳои асосӣ бастани мавзеъҳои хатарнокро ба итмом бирасонанд. сипас аз натиҷаҳои сафари навбатии раиси шаҳр дар ҷамоати деҳоти Амондара зимни як машварати корӣ ҷамъбаст шуд. раиси шаҳр ба роҳбарият ва фаъолони ҷамоати деҳоти Амондара ҷиҳати вусъати корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, масъалаи омодагӣ ба даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар, ҳарчи зудтар анҷом додани нақшаи кишту кори баҳорӣ, истифодаи оқилонаи обу замин, мустаҳкам намудани соҳилҳо, тоза кардани каналу ҷӯйборҳо ва ҳамзамон дар тафаккури мардум зиёд намудани ифтихори миллӣ, шукргузорӣ аз ватани ободу озод, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои террористӣ ва ифротгароӣ ва дигар масъалаҳои мубрами рӯз андешаву мулоҳизоти хешро баён намуда дар назди масъулин дастуру супоришҳои мушаххас гузошт. идомаи барномаи иттилоотии пайхом. дар асоси қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон барои шаҳрвандони синни даъватӣ ки аз хизмати модар ватан саркашӣ менамоянд ҷазоҳо пешбинӣ шудааст. гузориши дигари барнома аз толори суди шаҳри Панҷакент омода шудааст. таваҷҷӯҳ намоед. ҳифзи ватан, ҳимояи манфиати давлат, таҳкими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиавии он вазифаи муқаддаси шаҳрванд аст. тартиби хизмати ҳарбиро қонун муайян мекунад. гуфта шудааст дар моддаи 42 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳар ҷавони синни хизмат барои саркашӣ аз адои хизмати ҳарбӣ мувофиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарӣ кашида мешавад.
санаи 2 феврали соли равон дар маҷлиси ошкорои судӣ дар толори маҷлисгоҳи суди шаҳри Панҷакент парвандаи ҷиноятиро бо айбдории сокини деҳаи кӯҳдомани ҷамоати саразми шаҳри Панҷакент Шоҳиҷаҳон Назаров, раиси кунандаи суд судии шаҳри Панҷакент Мирзозода Манучеҳр, котиб Убайдуллозода Шодон, ҳамзамон бо иштироки айбдоркунандаи давлатӣ Сиддиқзода Муҳаммадҷон, тарҷумон Усмон ва ҳимоятгар Мирзофотир ва Дилбарой баррасӣ гардид. Зикр карда шуд ки судшаванда санаи 28 июни соли 2022 бо даъвати комиссияи давлатии комиссариати ҳарбии шаҳри Панҷакент ҳамчун даъватшаванда ба комиссариати ҳарбӣ ҳозир шуда аз муоинаи тиббӣ гузашта қобил ба хизмат дониста шуда даъватнома барои ҳозир шудан ба нуқтаи ҷамъшавии шаҳрро шахсан худаш қабул намуда аз он саркашӣ намудааст ки асосҳои қонунӣ барои аз хизмат озод намудан дар ӯ мавҷуд нест. Шоҳиҷаҳон Назаров оиладор буда соҳиби фарзанд нест ва дар қайди духтури рӯҳшинос ва нарколог намеистад. Назаров Шоҳиҷаҳон Бахтиёрович бо моддаи 343 қисми 1 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шуда нисбати ӯ тибқи ҳамин модда ҷазо дар муддати маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 1 сол бо адо намудани ҷазо дар колонияҳои ислоҳии дорои низоми умумӣ таъин карда шуд. нисбати Назаров Шоҳиҷаҳон Бахтиёрович бо моддаи 343 қисми 1 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 1 сол бо адо намудани ҷазо дар колонияи ислоҳии дорои низоми умумӣ таъин карда шавад. муҳлати адои ҷазои Назаров Шоҳиҷаҳон Бахтиёрович аз рӯзи 6 январи соли 2023 сол ба ҳисоб гирифта шавад. чораи пешгирии Назаров Шоҳиҷаҳон Бахтиёрович ба ҳабс гирифтан мисли пештара бетағйир монанда шавад. далели шаҳии парвандаи шахсии даъватшаванда Назаров Шоҳиҷаҳон Бахтиёрович дар қабати парванда нигоҳ дошта шавад. нисбати ҳукм дар муддати 10 шабонарӯз ба воситаи ҳамин суд ба коллегияи судӣ оид ба парвандаи ҷиноятии суди вилояти сулҳ шикоят ва эътироз баён намудан мумкин аст ба истиснои асосҳои яктарафиёнро пурра будани тафтиши судӣ ва мувофиқат накардани хулосаи суд ки дар худ баён шудан ба ҳолатҳои воқеии парванда. раискунанда имзо. пас аз ин мурофиаи судӣ умед бар он мебандем ки ҷавонони бо нангу номуси мо хуб дарк мекунанд ки хизмат ба ватан барои онҳо қарзи муқаддаси фарзандӣ ва рисолати мардонагист. насли ҷавон дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат хизмат намуда муҳимтарин мактаби обутоби ҳаётро паси сар мекунанд. маҳз дар ҳамин ҷо ҷавонписарон дарси шуҷоату мардонагӣ омӯхта муҳофизат кардани хоки поки ватанро ёд мегиранд. хизмати ҳарбӣ нишонаи равшани эҳсоси ватандӯстӣ, дарки зарурат ва аҳамияти ҳимояи манфиатҳои давлат ва халқи Тоҷикистон мебошад. мо бояд ҳама суханҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дарк намуда ба бовари он кас сазовор гардем. Нагузорем ки осудагиву оромии кишвари моро касе халалдор намояд. хизмат дар сафи артиш на танҳо қарзи фарзандӣ, балки ифтихор ва шарафи бузург аст. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Хаём Ҷураев. бо мақсади истифодаи оқилонаи замин, таъмини амнияти озуқаворӣ ва барномаи боғу токпарварӣ дар мавзеи хамиртепаи ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан боғи интенсивӣ бунёд мегардад. дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вазифагузориҳои раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва нақшаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент оид ба бунёди боғҳои нав дар мавзеи хамиртепаи ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан дар майдони 3 гектар боғи нави интенсивӣ бунёд мегардад. боғи нав бо иқдоми соҳибкор Бомулло Суюшев ташкил гардида дар он дарахтони мевадиҳандаи навҳои чормағз, гелос, шафтолу, себ ва ғайраро дар ин мавзеъ шинонида шуданд. соҳибкор иттилоъ дод ки ин дарахтон аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ворид карда шудааст ва мутахассис аз ҷумҳурии ҳамсоя ба деҳқонон дар бораи шинонидан ва парвариши дарахтон дар боғи нави интенсивӣ дастуру маслиҳатҳои муфид дод. дар ҳашари ниҳолшинонӣ муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Муҳаммад Содир Сафарзода ва дигар шахсони масъул иштирок намуданд.
муҳаммад содир сафарзода ба роҳбарияти ҷамоати деҳотии халифа ҳасан ва соҳибкор бо муллоси юшаф дастур дод ки бояд боғи интенсивӣ таҳти назорати мутахассисон қарор гирад ва дар оянда дар мавзеъҳои бекорхобидаи ҷамоат барои ташкили боғҳои нав тадбирҳои мушаххас андешида шавад. масъулин вазифадор шуданд ки бо мақсади таъмини амнияти озуқаворӣ мардумро ба истифодаи оқилонаву мақсадноки замин ҳидоят намоянд ва аз ҳар як ваҷаб заминҳои бекорхобида самаранок истифода баранд. зеро ташкили боғҳои нав имкон медиҳад ки бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти хушсифату арзон таъмин гардад ва соҳаи кишоварзӣ низ рушд ёбад. гузориши Муниса Атамуллоева ва Хаём Ҷораев. дар толори хурди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент мулоқоти муовини раиси шаҳр бо соҳибкорони шаҳру деҳот баргузор гардид. рушди соҳибкорӣ, дастгирии ҳамаҷонибаи соҳибкорон, ҳамкории давлат ва сектори хусусӣ аз масъалаҳои муҳиметст, ки мавриди таваҷҷӯҳи пешвои муаззами миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода қарор дорад. дар ин замина бо дастури раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ санаи 14 ҳар моҳ бо соҳибкорони шаҳру деҳоти Панҷакент дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр машварат баргузор карда мешавад. дар машварати навбатӣ ки санаи 14 марти соли равон бо иштироки соҳибкорони бахши сохтмон ва сайёҳӣ баргузор шуд, муовини раиси шаҳри Панҷакент Дӯстбойзода Хусрав аз масъулон ва соҳибкорон аз рафти иҷрои таклифу пешниҳодҳои машварати гузашта пурсон шуд. ҳамчунин соҳибкорон оид ба масъалаҳои таҷдиди хатҳои муҳандисии шаҳр, риояи қатъии нақшаи генералӣ, пурзор намудани назорати меъморӣ ба бунёди биноҳои баландошона, беҳдошти инфрасохтори соҳаи сайёҳӣ дар хатсайрҳои сайёҳӣ, ташкили фурӯши армғонҳо барои сайёҳон, таомномаҳо ба забонҳои русию англисӣ дар тарабхонаҳо ва дигар масъалаҳои марбут ба фаъолияти соҳибкорӣ фикру мулоҳиза ва пешниҳодҳояшонро баён намуданд. ба масъулин дастур дода шуд ки ин таклифу пешниҳодҳоро омӯхта роҳҳои ҳалли онҳо муайян карда шавад. дар асоси нақшаи чорабиниҳои агентии Тоҷикстандарти назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 15 март рӯзи байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон зери шиори баландбардоштани маърифатнокии истеъмолкунандагон баргузор шуд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. соли равон мутобиқи дастури агентии Тоҷикстандарти назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 15 март ҳамчун рӯзи ҷаҳонии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон бо чорабиниҳои гуногуни маърифатию иттилоотӣ таҷлил гардид. аз тарафи маркази ташхиси минтақавии Тоҷикстандарт дар шаҳри Панҷакент ҷиҳати баландбардоштани маърифати ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон силсилаи чорабиниҳо гузаронида шуд. кормандони маркази ташхиси минтақавии агентии Тоҷикстандарт дар шаҳри Панҷакент дар бозорҳо, фурӯшгоҳҳо, нуқтаҳои хизматрасонӣ ва истеҳсолӣ бо соҳибкорону тоҷирон ва истеъмолкунандагон мулоқоту суҳбатҳо анҷом дода бори дигар таъкид намуданд ки дар асоси қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон онҳо метавонанд ҳуқуқҳои истеъмолии хешро дар ҳар сурат тавассути қонунҳои амалкунанда ва бо мусоидати маркази ташхиси минтақавии агентии Тоҷикстандарт дар шаҳри Панҷакент ҳимоя намоянд. ضمن صحبت یک نفر شهروند در این باره با ما چنین اطلاع داد. شما همچون شهروند استعمال کننده همین حقوقهای استعمالی شما کی باید حمایت کنند؟ کدام تشکیلات؟ تشکیلات تاجیکستاندارت باید حقوق ما رو حمایت کنند. از یگان جا فریب خود یگان مغازه می حقوقتون پای ماش. تا حال من یگان کمبودی ندیدم. در حالتی کمبودی دیدم و تاجیکستاندارت مواجهت میکنم. дар мағозаю дӯконҳо ва коргоҳҳои истеҳсолӣ соҳибкорон ба мо иттилоъ доданд ки онҳо низ солҳои охир
талаботи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагонро ҳаматарафа риоя менамоянд. дар ин бора мо бо як нафар истеъмолкунанда ҳамсуҳбат шудем. ҳуқуқҳои истеъмолии шумо кӣ бояд ҳимоя кунад? Тоҷикистанда. Шумо гуфтааст ҳамин ҳодиса ки ҳамин ягон маҳсулот харидед ғайристандарти бесифат. Будам ҳодиса? Будам хеле ҳодиса муроҷиат кардем. Ки муроҷиат кардед? Тоҷикистанда. Чо кардан? Ягон масъалатро ҳал карда будад? Ҳал кардан будем. Ман имрӯз дар ин мағоза шумо чӣ харидорӣ мекунед? Хӯрока. ин мағоза чӣ хел аз нигоҳи шумо? Беҳтарин ягон бор ягон чизи бесифат нагирифтем ягон бор. Инҷа шумо ҳар вақт мои маҳсулот харидорӣ мекунед? маҳсулоти кӯна доранд ғайристандарти? Ба чашм нафтидааст. Не. А мардум чӣ мехоҳед ки ҳуқуқҳошон чӣ хел истифода кунанд? Агар бинан албатта раванд Тоҷикистанда муроҷиат кунанд. Агар бинан срокаш гузаштагӣ бошад ки ягон чизи пастсифат бошад ҳатман Тоҷикистанда муроҷиат кунанд ва кӯмак менамоянд. воқеан имрӯз шаҳрвандон худ вазифадор ҳастанд ки ҳуқуқҳои истеъмолии хешро ҳимоя намоянд. дар сурати риоя нашудани ҳуқуқҳои истеъмолияшон онҳо метавонанд ба маркази ташхиси минтақавии агентии Тоҷикстандард дар шаҳри Панҷакин муроҷиат намоянд. дар ҷараёни чорабиниҳои рӯзи ҷаҳонии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон аз тарафи кормандони марказ ба истеъмолкунандагон дастурҳо, маълумотномаҳо ва дигар иттилоот пиромони ҳуқуқҳои истеъмолӣ онҳо тақдим карда шуд. барномаро идома медиҳем. бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик дар осорхонаи ҷумҳуривии таърихии кишваршиносӣ ба номи устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ мизи мудаввар таҳти унвони матбуот инъикосгари дастовардҳои истиқлолият баргузор гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. бо иқдоми муассисаи давлатии осорхонаи таъриху кишваршиносии ҷумҳуриявӣ ба номи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик таҳти унвони матбуоти тоҷик дар даврони истиқлолият мизи мудаввар баргузор гардид. мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастҳои раиси шаҳри Панҷакин Саид Юнусӣ дар бораи нақши матбуот дар рушди ҷомеа ва инъикоси дастовардҳои истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сухан гуфта, иштирокчиёни мизи мудавварро аз номи раиси шаҳри Панҷакин Абдухолиқ Холиқзода ба муносибати рӯзи матбуоти тоҷик самимона табрику муборакбод намуд. сарвари осорхонаи таъриху кишваршиносӣ ба номи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ Мақсудҷон Мизробзода дар мавзӯи матбуоти тоҷик дар даврони истиқлолият маърузаи муфассал намуда пиромони таърихи матбуоти тоҷик аз ҷумла рушди матбуот дар шаҳри Панҷакин маълумоти муфассал дода бори дигар изҳор намуд ки воқеан ҳам нақши матбуоти даврӣ телевизион ва радио дар ҳаёти имрӯзаи ҷомеаи мо аз ҷумла инъикоси рӯйдодҳои гуногуни шаҳру деҳоти Панҷакин аз ҷумла пешниҳоди имкониятҳои осорхонаи таъриху кишваршиносӣ ба номи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ хеле бузург аст. дар мизи мудаввар рӯзноманигорон, собиқадорони соҳаи матбуот, аҳли қалам пиромони нақши матбуоти тоҷик дар рушди ҷомеа ва инъикоси рӯйдодҳои муҳим андешаву мулоҳизоти хешро баён намуда аз ҳозирин даъват ба амал оварданд ки бояд барои рушди матбуот ва ҳамзамон худшиносии миллӣ наврасон имкониятҳои осорхонаи таъриху кишваршиносӣ ба номи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ муаррифӣ шавад ва бояд наслҳои наврас тавассути матбуот ва шахсан аз осорхона дидан намоянд. 5500 солагии халқи тоҷик шинос карданд
ва мо бояд насли имрӯзаро дар рӯҳияи ватандӯстӣ ифтихор аз кишвари бостонӣ ва дастовардҳои бузурги истиқлолият ва татбиқи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам имомалӣ раҳмон шинос намоем. аз тарафи маъмурияти муассисаи давлатии осорхонаи ҷумҳуриявии таъриху кишваршиносӣ ба номи устод абу абдуллоҳ рӯдакӣ ба роҳбарияти воситаҳои ахбори умма ва аҳли қалам тӯҳфаҳо ва сипосномаҳо тақдим гардид. аз тарафи шӯъбаи маорифи шаҳри панҷакент ҷиҳати амалӣ намудани чорабиниҳои 20-солаи омӯзиши фанҳои табиӣ, риёзӣ ва дақиқ дар муассисаҳои таълимӣ тадбирҳои мушаххас амалӣ мешаванд. дар ин раванд дар синфҳои ибтидоии муассисаи давлатии литсеи шаҳри панҷакент вобаста ба мавзӯъҳои табиатшиносӣ, математика, забони русӣ маҳфили клуби ҷояндагон дарси намунавӣ гузаронида шуд. мавриди зикр аст ки дарсҳои кушоди намунавӣ зимни семинари доими амалкунандаи синфҳои ибтидоӣ дар назди шӯъбаи маориф ҷараён гирифт. дарсҳои кушоди намунавиро омӯзгорон Азим ва Сайёра ва Шамсиддинова Қурбоной барои синфҳои 2В 4А оид ба мавзӯъҳои математика ва забони русӣ, омӯзгор Азизмурод ва Манзура ва Милиқул ва Дилфуза барои синфҳои 3А ва 2В ташкил намуданд. омӯзгор Арслон ва Замира дарси кушодро оид ба муҳити зист аз тариқи маҳфили ҷӯяндагон пешниҳод кард. дар ин чорабинӣ омӯзгорон ва намояндагони шӯъбаи маориф иштирок намуда дарсҳои кушоди намунавиро барои пешрафти таълиму тарбия муҳим арзёбӣ карданд. мушовири шӯъбаи маориф дар шаҳри панҷакент Юнусова Парвина имрӯз мо дар муассисаи литсеи шаҳр семинари доим амалкунанда гузарондем. дар он аз 14 ҷамоату шаҳру деҳот омӯзгорон омада иштирок карданд. лаҳзаҳои дарс хотирмон буд, басо пурмазмун буд. омӯзгорон хеле машаққат кашиданд. яке аз дарсҳои беҳтарин дар синфҳои ибтидоӣ гузаронида шуд. тибқи нақшаи шӯъбаи маориф дарсҳои кушоди тарбиявӣ дар дигар муассисаҳои таълимӣ идома дода мешавад. бинандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.